салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза ҳаст анами намуд паплинои доинги аҷоибот ғавсака ки хушрӯ омадай нархошон духтаро 3 метрш нархи донашай 110 сомонӣ. Оптон гирем бо як чак арзон мешавад духтаро. Борбори навай анаи дата расветка дора бесангошон донада 60 сомон, оптоя гирем бо як чак арзон мекунем. байни хаятико духтаро надоштем, алакай боз овардем. айни ҳол дорем духтаро. нархоирам ҳамчунин 110 сомон 3 метрш духтаро. суруға духтаро бозори корвон нулавой дарвоза пеш аз дарвозаи пажарка як дарвозаи дигар мешад пеши корвон сити анам нулавой дарвоза ҳай якум қатор духтаро 7 сектор 22 контейнер. касе доставка мехоҳад марҳамат рақамои ман дар рӯи экран нависед. касе аз наздик дидан мехоҳад метавонед аз бозор дида харидорӣ кунед духтаро. ина духтарако тигрора мепирстем чанд вақт надоштам алакай овардем бори новинкаи духтаро. нирам духтаро ҳамчунин 3 метрш 110 сомон. ҳама ё материалошон духтаро хушрӯма доинга. нирам чанд қа мепирстем надоштем ба хотире ки бисёр пирсидем алакай ҳамин бора такрор бо овардем. айни ҳол духтаро дорем успед кунем заказ кунем духтаро. бисёр надорем ай ҳар я материалмо қариб 10-15 либос 16 та мешадан 8-16 либоси дорем духтаро. ҳоли заказ нагирифтем амку насиб бошад навора ки мондем заказҳоро қабул карданам сар мекунем духтаро. мера бинед дар манекен чӣ қадр хушрӯкай. духтаро нуқтаи савдо духтаро инҷа бозор имрӯз маҳкамай ай наздик нишонтим ина нулавой дарвоза ки тирост медурем спуска мехаме поямин инҷа якум қатор 7 секторай. ина духтарако тигри кабутам дорем. ниёрам духтаро ҳамчунин 110 сомон. ани 4 расветка духтаро ё белмандоҳан материалошон қиматай. бесангшам дорем духтаро. бесангш 100 сомон, сангдорош 120 духтаро. 150 ё 150 ё 610. нира машкара мепирсидем надоштем алакай боз овардем айни ҳол дорем духтаро. нирам 4-5 расветкаш ҳастай. нирам дута ранг дорад. нира расветкош ҳаст духтаро. ина закиёмона ҳам рангоша дорем бесангшам дорем 110 сомонӣ. чизе ки мебинед дар памҷа 110 ё дар акси ҳама садӣ карда будем ози акси тамом шудаги 110 сомонӣ. ина духтарои хушрӯйма 110 сомонӣ. дидем дидем ёрам ҳама 110 сомонӣ духтаро. акси тамом шуд духтарои ман. диден ешам аҷоибот хушрӯйна. касе харидораи марҳамат заставка ҳаст духтаро. ина бесангомон духтарако кадомиш маҳхулай 3 метр 60 сомон. касе айсета зиёд мегира 50 метием духтаро. агарам бесангорам як абзори дигар кунам. не ёро ҳол набровардем астигап. ина духтаро сета гирем 50 метием то сетара шавая як донада 60 ду донадам 60 сета гирем 50 меғалта.